дуруд ба тамошобинони азизи телевизиони варзиш. Барномаи навбатии майдони сабз доир ба ҳунарнамоии дастаи ҷавонони то 19 солаи Тоҷикистон дар бозиҳои интихобии чемпионати Осиё 2020 ки айни замон дар пойтахти кишварамон баргузор шуда истодааст манзури шумо мегардад ва баъди чанд лаҳза бозии тими мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон бо ҳарифи дуюми худ дар ин мусобиқа Лубнон баргузор мешавад. Барои футболбозони ҷавони тоҷик барор мехоҳем. нахустин дидор ҳарчанд бо Малдив барои дастаи ҷавонони Тоҷикистон сипарӣ шуд, аммо тасмим гирифтем дар бозии муқобили Лубнон ҳунарнамоии беҳтарини дастаро наворбардорӣ кунем. аз бозии дастаҳои Тоҷикистону Лубнон аллакай 12 дақиқа сипарӣ шуда истодааст ва садои мухлисони футболи тоҷик ҳам дар ин майдон хеле зиёд мегардад ва мо мутаваҷҷеҳ мешавем ки айни ҳол пурра назорати тӯб ба нафъи футболбозони тоҷик буда онҳо аллакай чанд дафъа дар назди дарвозаи Лубнон имкониятҳои хуби голзанӣ фароҳам оварданд. вохӯрӣ бо дастаи Лубнон ниҳоят душвор сипарӣ гардид ва ҳатто сармураббӣ маҷбур шуд барои беҳтар кардани бозии шогирдонаш ҳанӯз дар нимаи аввал Ҳамадони Камоловро ба майдон орад. инак имконият барои футболбозони тоҷик ва фурсати голзанӣ барои бозингарони ба вуҷуд дорад ва ҳоло мебинем Рустом Соиров имконияти хеле ҳам хуб, аммо ӯ дар ҳолати офсайд қарор дошт ва зарбааш ҳам аз паҳлӯи дарвозаи мунтахаби Лубнон аз майдон берун шуд. беҳтарин фурсатро айни замон Ислом Зоиров дошт аз канори майдон, вале баъди фиреб додани ду нафар зарбаашро ба нишон расонида натавонист. ҳарифон ҳоло партофти Шарифбек Раҳматовро мебинем. ирсоли тӯб ба назди ҷаримагоҳ ва дар ин мавқеъ Абдумомин Забиров буд. боз ҳам партоф ба худи Шарифбек. инҷо як нав бозигузории футболбозони тоҷик. ҳанӯз ҳам ҳуҷуми дастаи мо идома дорад аз канори майдон ва инҷо довар ишора мекунад ки қоидаи бозӣ вайрон шуд.
ғалаба муборак бошад ва ин як қадами дигар барои ба бозиҳои ниҳоии чемпионати осиё роҳ ёфтан аст. хуб андешаи шумо доир ба бозии муқобили Лубнон? Лубнон хеле ҳам дастаи пурқувват буд, аммо мо гуфтагии мураббиёнро иҷро кардем, вале мебинед чӣ қадр ки худтон диден ғалаба бардем. Баъд бозии хубшон додем, аммо раҳмат барои мухлисо ки омадан моро дастгирӣ кардан. Мехоҳем ки бозии Сурияро биёянд моро дастгирӣ кунанд, мо чемпионати Осиё барем. хай то бозӣ бо Сурия як рӯзи дигар вақт дорен. дар ин як рӯз чӣ гуна тамринҳо мегузаранд? Тамрин мисли ҳар вақта баъд аз бозӣ камтар медавем, ба худ меем, баъд бозӣ дигар тайёрӣ. ғалабаи бисёрҳо мушкил муборак бошад барои дастаи ҷавонони Тоҷикистон ва як қадами дигар монд барои роҳ ёфтан ба чемпионати Осиё. хуб ба андешаи шумо ин бозӣ чӣ гуна сипарӣ шуд ва барои ситоди мураббиён махсусан сармураббӣ мушкил намуд давоми 90 дақиқа интизор шудан як пирӯзӣ? Что я хочу сказать, я первый час зашел в раздевалку, поблагодарил ребят за эту игру. Я, как говорится, футбол это всегда для болельщиков. Мы показали игру для болельщиков. То, что вы первую игру видели болельщики, вот вторая игра, видите, что у нас много комбинировали, очень много было моментов забивать. Но, как говорится, фарт, хоть один забили, то разницы нет, самое главное. Сейчас у нас все решается с игрой с Сирией. Я что хочу, я не обещаю, но я постараюсь. Мы постараемся. То, что мы сделали на Кафе, взяли второе место. Мы сейчас постараемся ради болельщиков тоже пригласили, чтобы взять первое место. насиб даст як гол задем, хеле моментҳои бисёр доштем, вале задан натонистем. Умикашам шукр мемонем. хуб бозии ҳалкунанда муқобили дастаи Сурия аст. чӣ гуна омодагиҳо мешавад? омодагиҳои хуб дорам. дастаи Сурия ҳам хеле дастаи пурқувват аст. ҳамон хеле тайёрии хуб мебинем. сабаб чист ки бештари имкониятҳо хуб истифода намешаванд аз ҷони ҳамлагарон? сабаб футбол аст. ин ҳама метавон хеле мешавад, гоҳам хеле мешавад. инак қабл аз бозии ҳассоси тими мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон дар бозиҳои интихобии чемпионати Осиё мо озими варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе мешавем. дастаи ҷавонони Тоҷикистон имрӯз бозии ҳассос бо Сурия аст. шумо ҳамчун сармураббии тими мунтахаби футболии Тоҷикистон чӣ назар доред? мо фикр мекунем ки бози бисёр хуб мешуд. мо дидаштем ҳама бозии асосии майдонба ҳаст. якум 11 стартовый буд, насиб бози хушрӯй нишон дода, бо як ғалаба мекунем, насиб бошад финалба мебарем. хуб имрӯз дар ҳайати дастаи ҷавонони Тоҷикистон бозингари тими мунтахаби кишвар Манучер Сафаров ҳам бозӣ мекунад. шумо умуман бозии ҳамин футболбозро ҳам ба назар мегузаред? албатта вай ҳам мебинем, рақами 9 ҳаст, амо соир бисёр бачина Шаром аст, ҳама бача 7-8 нафара мо нигоҳ кардаштем. ояндаба баъд мо ина насиб бошад ҷо мезанем сборную. Я так думаю, что мы в атакующий футбол играть будем. Все. Дай бог, все будет хорошо. من باوری کامل دارم که امروز هم فوتبالبازان جوان ما بازی خوب نشان داده، خاطر مخلصان سرشمار کشور عزیزمان را شاد میکنن و باوری دارم که امروز غلبه به دست میاریم. ниҳоят бозии охир ва ҳалкунанда барои ҷавонони Тоҷикистон. мо ҳам қабл аз бозӣ ба ин дастаи хуштолеу футболбозони шуҷоатманд барор хостем. бозӣ мушкил аст барои футболбозони мо ва онҳо дар чанд мавқеят метавонанд ҳуҷум кунанд, вале дар чанд ҳолат ҳимоятгарони дастаи Сурия ҳам хуб дифоъ мекунанд ва бубинед чӣ гуна фурсат барои футболбозони мо. инҷо мебоист Ислом Зоиров зарба бизанад, аммо дар ин вазъият зарбаи Исроил Холов аз паҳлӯи дарвозаи Сурия аз майдон берун мешавад.
баъди даҳаи дуюми рақобат футболбозони ҷавони тоҷик тавонистанд ҳисоби бозиро боз кунанд. Шаҳром Самиев баъди партофти бисёр ҳам хуби Манучер Сафаров тӯбро ба дарвозаи дастаи Сурия зад ва тими моро ба пеш баровард. Айни ҳол садои мухлисони футболи тоҷик ки дар варичкои марказии шаҳри Душанбе қарор доранд бениҳоят зиёд мешавад, зеро ин имкон медиҳад ки дастаи мо то анҷоми рақобат барои пирӯзӣ талош варзад ва хотиррасон мекунем ки натиҷаи мусовӣ ҳам тими ҷавонони моро дар ин рақобати охири гурӯҳӣ қонеъ мекунад. нимаи аввали вохӯрӣ бо бартарии футболбозони мо ҷамъбаст гардид ва аз тимҳои ҳар яке бозингар пай бурдан мумкин буд ки 45 дақиқаи аввал ба осонӣ сипарӣ нашудааст. ҷавонони мо ва дар ҷаримагоҳ чанд нафар аз бозингарони тоҷикистон қарор доранд ва омодаанд ки ба дарвозаи дастаи Сурия хатарҳо эҷод созанд. Вало мебинем ки ин ҳолат чӣ гуна сипарӣ мешавад. Партоф ба ҷаримагоҳ ва ин вазъият рафт гардид аз ҷониби футболбозони дастаи Сурия. маротибаи сеюм ё худ 3 сол пайҳам аст ки дастаи мунтахаби ҷавонони 19 солаи тоҷикистон ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё роҳат мегирад. Ин дастовард бо музаффарият ва комёбии футболбозони ҷавони тоҷик ба даст омад ки намакак бо ҳисоби 1-0 мунтахаби ҷавонони Сурияро шикаст доданд ва роҳи худро ба чемпионати Осиё 2020 ки дар Узбекистон баргузор мешавад ҳамвор намуданд. нафаре ҳастед ки ду дафъа дастаи ҳам наврасон ва ҳам ҷавонони тоҷикистон ба қисмати ниҳоии чемпионати Осиё баровардед. Хуб, чӣ гуна эҳсосот доред баъди ин пирӯзӣ? Ну что я хочу сказать, вы видели, как ребята старались, у нас последняя установка на игру была, то, что ребята, давайте поддерживать, болельщики нас поддерживают, давайте, нам надо. Я еще им сказал, как это по-татарски, мы чидой, мы номус дорим, играть аруй номус. И вот это ребята, это вот сделали. Я рад, что болельщики радостны, то, что к нам пришли, понимаете. Еще видели, нам, как говорится, должны родные семьи помогать. Судейцы у нас видели, что симпатии вообще не было. Судьи нам вообще даже не помогли. Я очень благодарен, я очень доволен игрой. Хочу поблагодарить ребят, хочу поблагодарить болельщиков, кто, несмотря на такие на темные погоды, пришли за нас поболеть. Большое спасибо всем. ду қисми бозӣ куллан саҳнаи дигар буд. Нимаи аввал ба тарзи дигар, нимаи дуюм ба тарзи дигар. Хуб, умуман дар танаффус шумо чӣ гуфтед ба бачаҳо ки дар қисми дуюм бозии дигарро нишон доданд? Ну почему? Потому что мы знаем, вы как все знаете, что мы на 2 года младше, как-никак. Ребята младше, это 17-летние, которые мы едем на чемпионат мира. Это нам дало большую, очень большую подготовку к чемпионату мира. Поэтому у нас первый тайм мы послали атакующий. Забить гол. Мы гол забили. Это, ну, соперники, я не буду говорить, чтобы это не вышла информация, что от обороны оборона у нас хорошая. Вы видите, с обороны нам никто ничего не может. Даже на отбор чемпионата мира вы видите, что мы с корейцами, с Южной Кореей, нас оборона очень тяжело порвать. Поэтому у нас была задача забить первый гол, второй тайм мы удержим. яъне голе ки ба дарвозаи тими мунтахаби Сурия зади ба модарат мебарад. мо ҳама даста кӯшиш кардем ки тавем ки 9 миллион аҳолии Тоҷикистонро хурсанд кунем ва хостем ин корро кардам ва мо аз таҳти дил меҳнат кардем. Бубинед ки вақте ки шахс меҳнат мекард, ҳатман ба мақсади хес мерасад ва раҳмати калон ба мухлисон ки имрӯз ба омадан моро дастгирӣ карданд. Ба ёрдами онҳо мо имрӯз роҳ ёфтем ба чемпионати Осиё ки 2020 дар давлати Узбекистон. аз ҳама мухлисо ташаккури зиёд мекунем ки моро дар ин рӯзи вазбин омада дастгирӣ карданд. Як бори дигар раҳмати калон барои мухлисо. кадом бозӣ мушкилтар буд умуман? ҳамин бозии охиронгӣ бо Сурия хеле бозии мушкил буд. бовар доштед ки бо ҳисоби 1-0 ғалаба мекунед? хай мо чӣ бачаҳо ҳама настройи хуб доштанд ва боварӣ доштам аз бачаҳо ҳамашон.
صدای مخلصان فوتبال تاجیک هم در این میدان